Ассалому алайкум, тамошобинони иззатманд. Барномаи «Аниси кунҷи танҳоӣ» меҳмони хонадони шумост ва мо гурӯҳи эҷодӣ дар шаҳри Бохтар қарор дорем ва суҳбатҳои хос дорем бо иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст». Имрӯз мо даъват намудаем як тан аз иштирокчиёни озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст», дӯстрӯяки зираку доно, китобхону китобдӯст, Ҳазратзода Майрамбӣ, иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» аз шаҳри Бохтар. Дуруд ба шумо, Майрамбӣ. Дуруд ба шумо. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Ташаккур. Хуб, биёед, худатонро хубтар муаррифӣ кунед. Ман Ҳазратзода Майрамбӣ, хонандаи синфи сеюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 11 ба номи Абдувоҳид Шодии шаҳри Бохтар мебошам. Офарин ба шумо, Майрамбӣ. Майрамбӣ, чӣ гунае ки ман медонам, шумо дар даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» дар шаҳри Бохтар аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон, наврасон ва осори шифоҳӣ иштирок намудед. Ҳамин хел? Ба ман шоирон ва нависандагони адабиёти бачагона ба ман писанд омад, яъне Латофат Кенҷаева, Боқӣ Раҳимзода, Али Бобоҷон, Эраҷ Мирзо, Абдумалик Баҳорӣ ва ғайра. Майрамбӣ, дар оғози барнома барои мо биёед, як шеъри дӯстдоштаи худро қироат кунед. Ман мехоҳам ба шумо дар бораи истиқлол аз Шарифи Маҳмадёр қироат кунам. Марҳамат. Зебо чамани, кӯҳу дамани, бар мо ватани, шукри истиқлол, гулгулфишони, дар ин замони ваҳдат макони, шукри истиқлол, дар авҷ камолат, ҷоҳу ҷалолат, набвад мисолат, шукри истиқлол. Офарин ба шумо, Майрам. Майрам, шумо афсона медонед? Бале. Биёед, барои мо як афсона бигӯед, зеро ман ва ҳама ҳамсолони шумо, ки моро тамошо карда истоданд, шунидани афсонаро дӯст медоранд. Хуб, биёед, якто афсона нақл кунед. Ман мехоҳам ба шумо афсонаи мурғ, мурғобӣ ва мушро нақл кунам. Буд, набуд, дар як макон, дар як замон мурғ, мурғобӣ ва муш бо ҳамдигар зиндагонӣ мекарданд. Рӯзе мурғ ин тарафу он тараф рафта, як донаи гандум ёфта, ба мушу мурғобӣ гуфт: «Ки инро ба осиё мебарад?» Муш мурғобӣ гуфт: «Ман намебарам». Муш ҳам гуфт: «Ман ҳам намебарам». Мурғ худаш онро ба осиё бурд ва гуфт: «Ки инро ор мекунад?» Мурғобӣ танбалӣ карда гуфт: «Ман намекунам». Муш ҳам танбалӣ карда гуфт: «Ман ҳам намекунам». Мурғ худаш онро осиё кард ва гуфт: «Ки инро ба хона мебарад?» Мурғобӣ гуфт: «Ман намебарам». Муш ҳам гуфт: «Ман ҳам намебарам». Мурғ худаш онро гирифта ба хона бурд ва гуфт: «Ки инро хамир мекунад?» Мурғобӣ гуфт: «Ман намекунам». Муш гуфт: «Ман ҳам намекунам». Ва мурғ гуфт: «Ки танӯрро метафсонад?» Мурғобӣ гуфт: «Ман намекунам». Муш гуфт: «Ман ҳам намекунам». Ва боз гуфт: «Ки ҳезу майда мекунад?» Мурғобӣ гуфт: «Ман намекунам». Муш гуфт: «Ман ҳам намекунам». Ва гуфт: «Ки нонро мепазад?» Мурғобӣ ва муш гуфтанд: «Мо намекунем». Ва ҳамон мурғи бечора худаш ҳамон нонҳоро пухт ва субҳ вақте ки меканд, нонҳо субҳ сурх буданд. Ва гуфт: «Ки нон мехӯрад?» Мурғ ва мурғобӣ гуфт: «Мо». Ҳамшариконаш гуфтанд: «Мо мехӯрем». Ва мурғ гуфт: «Не, не, ин барои шумо нест, чунки шумо дар ин кор ба ман ёрдам надодед». Офарин, бале. Майрамбӣ, шумо ба чӣ хулоса омадед аз хондани ин афсона? Ман ба хулосае омадам, ки бояд дӯстон, дӯсти ҷонӣ бояд ба дӯсти худ ёрдам диҳад, яъне ёрӣ диҳад. Бале, яъне ки инсон аз кӯмак кардан бо якдигар, хуб, ба қуллаи муроди хеш мерасад. Хуб, маслиҳат хеле хуб аст ва бояд ки якдигарро кӯмак расонем. Ҳамин хел? Бале. Офарин. Шумо зарбулмасалу мақолҳо ва латифаҳои халқӣ медонед? Бале. Хуб, барои хушҳолии мо биёед, латифа нақл кунед. Рӯзе муаллим дар дарси адабиёт шогирдро ба тахтаи синф мебарораду мегӯяд: «Шоҳномаро кӣ навиштааст?» Талаба мегӯяд: «Ба Худо, муаллим, ман нанавиштаам». Муаллим мегӯяд: «Ман медонам, ту нанавиштаӣ, фақат мепурсам, ки Шоҳномаро кӣ навиштааст?» Талаба мегӯяд, боз қасам хӯрда мегӯяд: «Ба Худо, муаллим, ман нанавиштаам». Муаллим ғазабнок шуда, талабаро ба назди падараш мебарад ва мегӯяд: «Ман аз писаратон мепурсам, ки Шоҳномаро кӣ навиштааст. Писаратон мегӯяд: «Ба Худо, муаллим, ман нанавиштаам». Падараш мегӯяд: «Дирӯз ман дидам, чизе навишта истода буд». Офарин ба шумо, Майрамби, аҳсан. Ва боз яктои дигар метавонед нақл кунед барои мо? Марҳамат. Муаллим ва талаба. Рӯзе муаллим аз талаба мепурсад: «Кане, аз харита ҷои хунуктаринро ба ман нишон деҳ». Талаба мегӯяд: «Муаллим, ин синфи мост хунуктар». Бале, хуб, акнун зарбулмасалу мақолҳо. Пурдонӣ аз пурхонӣ, камдонӣ аз камхонӣ. Ваъда додӣ, вафо кун, қавл додӣ, иҷро кун. Аз одами бекор ҳама безор. Ҷавоби аҳмақ сукут. Бале, дар ҳақиқат ҳам дуруст аст. Майрам, шумо чӣ гуна ин қадар афсонаҳо, ин қадар зарбулмасалу мақолҳоро аз бар кардаед? Ман бо ёрии падару модар ва муаллимаамон Ҷумаева Малика. Офарин, яъне падару модар роҳнамои шумо ҳастанду муаллимаатон, ҳамин хел? Бале. Ман фикр мекунам, ки падару модари шумо моро тамошо карда истоданд ва инчунин муаллимаатон. Барои падару модаратон ва муаллимаатон чӣ гуфтанӣ доред? Ман ба падару модар ва муаллимаамон сад ташаккур мегӯям, ки ба ман ин қадар заҳмат кашиданд. Офарин, аҳсан. Шумо дар васфи падару модар шеър медонед? Бале. Хуб, биёед, барои падар кани як шеър хонед. Падар аз Ашур Сафар. Марҳамат. Падар ҳам дӯст медорад чу модар нек фарзандаш, давоми умри вай бошад зебаст, ки ин ҷигарбандаш. Намехоҳад ба дунёе диҳад як хандаи ӯро, намояд ҷони худро садқаи як ҳарфи дилбандаш. Офарин. Хуб, барои модаратон? Суруди модар аз Юсуфҷон Аҳмадзода. Модар баҳори умр, гулгун дарахти ман, султони тахти дил, сомони бахти ман. Эй ҷон модарам, ҷонон модарам, як шохаи гули райҳон модарам. Модар суруди ман, буду набуди ман, эй қиблаи умед, субҳи суҷуди ман. Эй ҷон модарам, ҷонон модарам, як шохаи гули райҳон модарам. Модар сиришти ман, бӯи биҳишти ман, модар худои ман дар сарнавишти ман. Эй ҷон модарам, ҷонон модарам, як шохаи гули райҳон модарам. Офарин, Майрамбӣ, аҳсан ба шумо. Хуб, Майрамбӣ, бигӯед, ки шумо омодагии шумо ба даври навбатии озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» чӣ гуна аст? Хеле хуб мебошад. Омодагии ҷиддӣ мебинед? Бале. Хуб, Майрам, биёед, барои мо достон қироат кунед. Ман мехоҳам ба шумо достони Дӯстакро қироат кунам. Марҳамат. Буд ё набуд, будгор буд, полиз набуд, шудгор буд. Дар он макон, дар он замон, шоҳи халоиқ мор буд. Мори калони зур буд, бадҳайбату хунхӯр буд. Дар он замон, дар он макон, фармонбараш занбур буд. Як рӯз ҳангоми баҳор занбурро фармуд мор: «Дарав, бирав, зарди махав, аз баҳри ман чошнӣ биёр. Рав, неш зан дарандаро, чарандаро, парандаро, ки аз ҳама ширинтар аст. Фардо хабар бинмо маро». Занбур зуд парвоз кард, кораш сар аз як ғоз кард. Қурбоқаро, бузғоларо ширин газиду ноз кард. Қурбоқаеро неш зад, туф карду худро пеш зад. Бо қаҳру ғаш бар қасди ӯ нешаш ба як гомеш зад. Гомеш беғам мечарид, аз неши ӯ як қат парид. Чун ҷои неши ӯ дарид, аз гов дар беҳе харид. Офарин, Кифоя Майрамбӣ. Воқеан ҳам ҳар як нафар як касберо интихоб мекунад, дар оянда як орзуе дар дил дорад. Шумо дар оянда кӣ шудан мехоҳед? Чӣ орзуҳо дар дил доред? Ман мехоҳам дар оянда табиб ва дузанда шавам. Офарин ба шумо, аҳсан. Мо барои шумо муваффақияти комил таманно дорем. Бигзор дар оянда табиби хуб шавед. Майрамбӣ, биёед, дар фарҷом як ғазал аз адабиёти классикӣ барои мо қироат кунед. Чун теғ ба даст орӣ, аз Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ. Марҳамат. Чун теғ ба даст орӣ, мардум натавон кушт, наздики Худованд бадӣ нест фаромӯш. Ин теғ на аз баҳри ситамкорон кардан, ангур на аз баҳри набид аст ба чархушт. Исо ба раҳе дид яке кушта фитода, ҳайрон шуду бигирифт ба дандон сири ангушт. Гуфто ки киро куштӣ то кушта шуди зор, то боз ки ӯро бикушад он ки туро кушт. Ангушт макун ранҷа ба дар кӯфтани кас, то кас накунад ранҷа ба дар кӯфтанат мушт. Офарин ба шумо, Майрамбӣ. Хуб, дар фарҷом ба ҳама он нафароне, ки мо шуморо тамошо карда истоданд, чӣ гуфтанӣ доред? Ман ба ҳамсолонам тавсия медиҳам, ки дар таътили тобистона ба китобхона омада, китоб ҳар вақти худро ғанимат дониста, китобҳо бихонанд, ва китоб моро ба роҳи рост мебарад, на он ки ба роҳи бад. Ҳар кас ки китоб хонад, дар оянда олӣ мешавад. Бале, дуруст аст. Ва ин ба ҳама фоида, ва китоб ба ҳама фоида дорад, на он ки зарар. Бале, дар ҳақиқат ҳам дуруст аст. Бинандагони иззатманд, пайваста китоб бихонед, зеро Майрамбӣ мегӯянд, ки китоб ба инсон фоида дорад, на ин ки зарар. Албатта, ин дуруст аст, ва биёед, пайваста китоб мехонем ва роҳи зиндагии худро дурахшон месозем. Майрамбӣ, бори дигар шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Ҳамеша комёбу муваффақу сарбаланд бошед. Ташаккур. Инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи «Аниси кунҷи танҳоӣ». То дидори навбатӣ шоду масрур бимонед. Хайр.